Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ташриф овард. Тавре хадамоти матбуотӣ сарвари давлат иттилоъ медиҳад, дар ин ҷо ӯ дар танҳои ҷашни ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти дорои таъиноти гуногун иштирок карда ба сокинони фаъолон суҳбату мулоқоти самимӣ доир мекунад. Сафари кории президенти мамлакат аз ноҳияи Дарвоз оғоз гардида, дар ин ҷо ӯ нахуст аз фестивали ҷумҳуриявии асал ва намоиши маҳсулоти кишоварзӣ боздид намуд. Намоишгоҳ аз ду қисми асосии намоишгоҳи асал ва дигар маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ, намоишгоҳ аз ду қисми асосии намоишгоҳи аслӣ ва дигар маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ иборат буд. Дар ин майдони фарроҳ дар масоҳати 50 замин кишоварзони зарофар аз 9 шаҳр ноҳияи мамлакат аз ҷумла вилоятҳои Бадахшон, Хатлон ва Суғд ширкат варзида анвои гуногуни маҳсулоти занбури асал ва меваю сабзавоти шаҳдбори худро ба маъраз гузоштанд. Ба фестивали 40 тонна маҳсулоти соҳа аз ҷумла 15 тонна навъҳои гуногуни асал, муим, гарди гул, шири занбур ва ғайра бо банду баст тибқи талаботи меъёрҳои таҳзиҳ гардида пешниҳод шуд. Дар ҷои баргузории намоиши асал хаймаҳо, нуқтаҳои гирифтани асал, ташкили корҳои мубориза бар зидди касалиҳои занбури асал ба назар мерасид. Дар ҳамин ҷо сарвари давлат ва бо роҳбарони фаъолони ноҳияи Дарвоз ва Ванҷ мулоқоти самимӣ доир кард. Президент изҳор дошт, ки таи замони соҳибистиқлолӣ бо мақсади таъмин намудани пешрафти иқтисодиву иҷтимоии ноҳияи Дарвоз 1,2 миллиард сомонӣ ва ноҳияи Ванҷ 580 миллион сомонӣ маблағ равон карда шудааст. Зикр шуд, ки дар доираи барномаи рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳия барои ноҳияи Дарвоз дар солҳои 2021-2025 106 лоиҳа ба маблағи 450 миллион сомонӣ ва барои ноҳияи Ванҷ амалисозии 112 лоиҳа ба маблағи умумии 160 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст. Дар деҳоти Анҷираки қалъаи Хумми ноҳияи Дарвоз бо ҳузури сарвари давлат бинои наву замонавии маркази адлия, майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдакон мавриди истифода қарор гирифт. Дар тарабхонаи Орионои ноҳияи Дарвоз президенти мамлакат бо як гурӯҳ яътимони кул аз ноҳияи Дарвоз ва Ванҷ мулоқоти самимӣ доир карда ба 100 нафар кӯдаки ятим ва маъюб бевосита аз дасти пешвои миллат тӯҳфаҳо иборат аз сару либос, шириниҳо, ашёи хониш ва кӯмаки молиявӣ тақдим шуд. Сипас Эмомалӣ Раҳмон қисмати шоҳроҳи Кӯлоб, Хорух, Кулмат, Чин аз деҳаи Ёгет то маркази ноҳияи Дарвозро мавриди баҳрабардорӣ қарор дод. Масофаи роҳи мошингари қисмати шоҳроҳи Кӯлоб, Хорух, Кулмат, Чин 26 километр буда бо маблағгузории ҳукумати Тоҷикистон, Бонки Исломии рушд, Хазинаи Саудии рушд, Хазинаи Кувайтии рушди иқтисодии араб ва Хазинаи ОПЕК бо харҷи қариб $32 миллион куллан навсозӣ шуд.